салом алейкум дӯстони азиз, подписчикҳо ҳама каса хубен тинҷе. Дар навори ирӯза фақат дар бораи комбайно, мошинои боркаш, тракторо, пресподборщик ва дигар техникаҳо гап мезанем. Ҳама каса тамошо кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Агар шумо доред ягон амди техникаи, комбайнаи, хонаи, мошинаи, заминаи, квартираи, дар ин WhatsApp равон кунед. мо иншоалло мефурӯшем дар TikTok, YouTube, Instagram мемонем, реклама мекунем. Шумо да пурта метем бачо азиз. дар комментария нависен кадом намуди техникаҳоро монем, кадом намуди мошинаро, заминоро, квартироро. мо ҳамонро зиёдтар ба навор мегирем, баҳри шумо пешон мекунем, кори шуморо осон мекунем. ҳама каса тамошо кунен ва ҳамаи шумо тамошои фароғат як дона лайк шер нармон беҳтарин кор мешава. то хел тамошо кун, любой хел техникаро меёбӣ. мегзарем ба якум техникаи фурӯши бачаи азиз. бардоре ки дар комментариҳо хоҳиш мекардем тракторро ба навор гирем. дар навори амрӯза фақат техникаҳои ҳама каса тамошо кунен. ҳамин трактори фурӯшӣ адрес дар ноҳияи Фархор бачаи азиз. 36000 мега бо муомила дора. касоне ки харидор ҳастен, плуг қатиш дора, сета балони нав дора, аккумуляториш аккум навай, плуг чизил дора. хулоса дар рақами 928 58 78 занг занен. аз номи канали Далил офисиал бо ягон сум арзон мекунам, мо худам мегем бачаи азиз. 36000 ҳолати трактор хубай. касоне ки дар амо хоҷагои деҳқонӣ кор мекунен, беҳтарин тракторай марамат тавсия метем рафта бихарем бачаи азиз. шумо дастгирӣ кунед, лайкҳоро монед, далши тамошо кунед. дӯстони азиз, ҳам бардораи трактор фурӯш боз як дона старекси фурӯшӣ дорад. ҳолати старекс хубай барои такси задан, мисол дар кузуфаш тарбуза харбуза мезанен, помидор, барои савдо карданам беҳад удобнияи такси мезанен. 26 мега бо арзон мешава. адресиш ноҳияи Фархор. дар ин рақамҳо занг занен. ам соҳиби амуд трактор фурӯш боз старексам дорад. барои занг занен, муомила кунен. инам аккумулятори аккуми нав дорад, 4 та балони нав, 36 дизеле биродар азиз. дар ин рақами 928 58 78 занг занен. масъалаи нарӯшкаш мега кам тарак кор доштааст. хай во тараф шахтон чахчах мекунен. соҳиби ами старексат биродар азиз. аз моя реклама баҳри шумо буд. шумо дастгирӣ кунен. мо лабои хел мошинора, техникаҳоро, хонаҳоро, заминҳоро мемонем. шумо тамошо кунен, хонахаро, мошинхаро тамошо кунен, бихарем биродар азиз. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ бачаи азиз. бортавои Daewoo Labo ёфтем дар Хуҷанд бо нархи 30000 сомонӣ мега. ҳолати бортавои хубай, бортавои автомобил, боркаши хизматиай, 4 силиндрай, кузов заводской хичай, грузовой 2.5 метрай, рамаҳош бутун, мотор нағз кор мекуна, аз лабочаҳо хело арзони. мақсад ки 30000 мега дар Хуҷандай соли 2007 сол бачаи азиз. хоб марамат касоне ки харидор ҳастен, занг занен, муомила кунед. ашоти нарх навош 927 88 60 занг занен. дар хафош метонен ягон кондитсионер занен. агар хуб барои савдо кардани тухму, помидору, будринго беҳтарина биродар азиз. ҳай марамат занг занен. дар ин рақамҳо аз номи канали мо иншоалло ба ягон сум арзон ҳам мешава биродар азиз. мегзарем ба чорум техникаи фурӯшӣ дӯстони азиз. камази фурӯшӣ дар шаҳри Клуб қабул кардем бо нархи 220000 сомонӣ. ҳам бардори камазфурӯш боз якчанд як камазои фурӯшӣ дора бо ҳар хел нархҳои дига. метонен мақсад нарх наво шахшах кунен. инаи камаз дигариш боз дигар хел нархай буда оиди камазои дига маълумот надодан. дар ин рақамҳо занг занен 987 53 97 59. оиди камазои дига муомила мекунен, мерен камаза мегирен. фақат дар бораи камаз сирх маълумот дорагай 220000 мега. 24 салакай 10 то балони пачка дорад дӯстони азиз. таге ки бардоран гироми касони харидори конкрет не занг зана мега бо муомила мекунен. тариқи телефон суҳбат мекунем. маълумоти муфассал бо тарафи телефон мешавам. ҳолатиш хубай. хулоса беҳтарин мошиноам, яъне ки техникаҳои беҳтарин. панҷум техникаи фурӯшӣ, трактори фурӯшӣ дар Хуҷанд соли 2008 бардор азиз. трактор нави пачкай 150000 сомонӣ мега. хулоса ки пачкай как вагон бигам хато намекунем. дар ҳолати хубай. соли барориш 2008 сол дар Тоҷикистон қарор дорад. тракторхаро касоне ки дар комментариҳо хоҳиш мекардем ки трактори МТЗ монем, дигар тракторҳо монем, ина барои шумо марамат. дар рақами 935 51 11 занг занен. оиди трактор маълумот гирен. хайдоро занг занен. касоне ки намехарен, аз ҳама шумо хоҳиш гуфтагай ки нороҳат накунед, беҳуда занг зада интересоват накунед. хулос бардор азиз. аз ма техникаҳои фурӯшӣ рекламакунӣ буд. ина барои шумо бачаҳо азиз мондем. аз шумо харидану
фурӯхтан бачаҳо азиз. мегзарем ба шашм техникаи фурӯши дӯстон азиз. касоне ки дар комментариҳо ҳаррӯза менависанд комбайн монем, ина дӯстон азиз дар файзавод соли 2012 сол 300 000 сомон мега гуфтагия ки дар 2 сезон ҷош ҷастумша мебирои шероина. баромад акай налбилин соҳиби ҳами комбайн нива занг занен чахчах кинен нашуд нарх навош соли барои 2012 аз Россия ордагия мега кондитсионерш кор мекуна, моториш гидравлик кушодагӣ нест ягон бор. хулоса ки ҳолати комбайн тенҷи бадай дар Файзобод 300 000 сомонӣ таҳти рақами 901 55 83 83 занг занен дар рақамо вохтон комбайнхоро мефаҳмед чӣ хел муомила кунед. ак мо оқадар бораи комбайнҳо тасаввур надорем, бо дар ҳамин маълумот додан маълумоти муфассал мешавад тариқами рақамҳои рӯи камда. мо маълумоти мухтасар гирифтем бачаҳо азиз. хулоса ки кондитсионер дорад, балонош навай, ҳолаташ хубай, ҳолати кория бачаҳо азиз. комбайн навай пачка. мегзарем ба ҳафтум эълони ирӯза бардор азиз. микроавтобус фод спринтерҳои соли 2005 мо дар ҳамин рӯз равон кардан аз Исфарай бардор азиз. соҳиби ҳами микроавтобус акай дилворай гуфтанд ки ҳолати ҳами спринтер хубай, дар ҳолати хуби техника ҳол дорад. барои такси задан удобнияй, корбораш фақат такси бидастай. 4 та балони 70-80%, боз балонҳои иловагӣ. дохили микроавтобус тоза, стенлиёш навай, мегири фақат аз пушти корбори такси мешавад дӯстон азиз. 70 000 боз муомила дорад. мошина ҳолаташ хубай, ҳай занг занен хутон оиди нарх навош муомила кунед дӯстон азиз. мегзарем ба ҳаштум техникаи фурӯшӣ дӯстон азиз. касоне ки харидори экскаватор ҳастен, экскаватори фурӯшӣ дар душанбе бо нархи 260 000 сомонӣ. экскаватори фурӯшӣ 2012 соли истеҳсоли ҷопон саларка қад кор мекуна. дар 10 соат 15 литр расход дорад дӯстон азиз. 42 та қувваи асп гуфтагия дар ҳолати хубай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва таъмирталаб нестай. хулоса мошина ҳамин техникаро мегирен, ремонт намекунен, фақат аз пушти корбори зиндагитон мешен, аз пушти корбори закасотон мешен, фақат сума кор кардан мегам. 260 000 дар душанбе 2012 сол. наҳам мошини фурӯшӣ бардор азиз. Hyundai Starex дар бохтари Қурғонтепа бо нархи 49 000 сомонӣ. дар бохтари Қурғонтепа 49 та мега бо муомила мекуна. мошин фақат барои хизмат кардан тайёрай. ранги хизматчиай, лабои хел кора мекуна. ягон камдӣ надорад. документош ва тонировкаш нав кардагӣ то моҳи июли 2024 сол аст азиз. чихол, полик, хадавой ҳамаш нав кардагай, балоно, мотор созай. задагӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ надорад. мошин қариб вагонай. Starex ай дарозошай. хулоса ки Starex хубай, дар ҳамин рақамҳои 900 941 0009 занг занен. оиди Starex боз маълумоти муфассала гирен, рафта харидоротон Starex бихарен. сӯзишрош дизелай 49 000 сом мега. мегзарем ба даҳам техникаи фурӯшӣ. камази фурӯшӣ соли 1989 инам дар бохтари Қурғонтепа нархиш 80 000 сомонӣ гуфтастанд. соҳиби камаз бародармон акай Турахон. ҳамин номеро занг мезанем, дар ҳамин номерои 931 01 25 95 муомила мекунем. акай Турахон қати чахчах мекунем. меган аз канали Далер офисиал занг застем, иншоалло бо ягон сумша мегзараш мода. камаз дар ҳолати хуби техник қарор дорад. моториш нав кардагай, аккумулятор навай. балонош 60-70%. ҳуҷҷатош мисол пака ҳастай. фақат мегири ҳай мекини мегар бардор азиз. боқӣ дар амони худо. реклама ахирона тамошо кунед. салом тамошобинони азиз, ба маълумоти шумо мерасонам ки ҳамин бародари мо архитектор ё лоиҳакаш мебошад. лоиҳаи ҳамаи намуди биноҳоро месозад. шумо замини ҳавлигӣ доред, аммо намедонед чӣ гуна хона созед ва ё мағозаву иншоотҳои дигар,
پس به این برادر مراجعت کنید، برای شما لایحه دلخواه انشاءات را ترتیب می‌دهد. برادر قید کردند که لایحه شما را از تشخیص اکسپرتیز دولتی می‌گذراند و 100% کفالت می‌دهد. رقم های واتساپ برادر در روی اکران هست، مرحمت مراجعت نمایید.